салом тамошобинони азиз. дар мавсими тобистонаи трансферӣ Барселона ҳамаро дар ҳайрат мегузорад. Каталониҳо ба ҳама чиз тайёранд, то Кубоки Чемпионҳоро ба даст оваранд. дар бораи ин ва дигар хабарҳо аз ҷаҳони футбол дар ин нашр. Барселона ҳам Гризман ва ҳам Неймарро харидан мехоҳад. Реал дар ин мавсим бисёр бозингаронро харид. Ба камаш як ё ду бозингари дигар мехаранд. Барселона бошад нав мехоҳад ду бозингар аз худ карда мавсими трансфери тобистонаро ба ларза дарорад. Неймар ба чӣ қимате ки набошад мехоҳад ба Барселона баргардад. ӯ ҳатто розӣ шудааст ки маблағи шикасти шартномаро бо ПСЖ худаш диҳад. аз рӯи шунид ӯ ба тамоми шартҳои клуби каталонӣ розӣ аст. шарти якум узрхоҳии оммавӣ. дуюм аризаи худро гирифтан. аризае ки соли 2016 бар зидди Барселона навишта буд. Спортес мегӯяд ки Неймар ҳатто барои тайёрии мавсими нав ба ПСЖ намеравад. Барселона тайёр аст ки 100 миллион евро Каутиньо, Ракитич ё Умтитиро барои ивази Неймар диҳад. Инчунин Спортес мегӯяд ки Неймар аллакай ба чанд бозингар ва рафиқони худ аз Барселона навиштааст ки ӯ барои узрхоҳӣ аз мухлисони Барселона тайёр аст. ором шавед, ман бармегардам, навиштааст Неймар. вале яке аз нашриётҳои дигари фаронсавӣ гуфтааст ки Неймар ба ягон ҷо рафтанӣ нест ва дархости Барселона аз ҷониби ПСЖ инкор карда шуд. аз рӯи як нашриёти дигар Барселона ба ПСЖ дархост равон накардааст. ба фикрам ин афсона тамом намешавад. инчунин масъалаи Гризман низ ба охир нарасидааст. аз гуфтаҳои аввал маълум мешуд ки Барселона ба хотири Неймар аз трансфери Гризман даст мекашад ё Гризманро мехарад ва бо Неймар ва пул иваз мекунад. ва боз ҳамон Спорт С менависад ки Бартомео директори Барселона мехоҳад ҳам Гризман ва ҳам Неймарро дар Барселона бинад. аммо Барселона барои ин трансферҳо маблағ аз куҷо меёбад? ин ҳам номаълум аст. тараш ба ҷои Неймар аз ПСЖ метавонанд Дани Алвесро ба Каталония баргардонанд. бозингари 36 солаи бразилиёӣ дар бораи тарк кардани ПСЖ гуфт ва дарҳол бо агенти худ бо Барселона машварат кард. шояд камбек ба амал ояд. Париж Сен-Жермен мехоҳад Пеперо харад. ба фикри мо клуби фаронсавӣ барои ивази Неймар бозингар кофта истодааст. Париж Сен-Жермен тайёр аст ки барои Пепе 85 миллион евроро ба Лил диҳад. Пеперо инчунин Интер, Атлетико Мадрид, Ливерпул, Манчестер Юнайтед, Арсенал ва Бавария мехоҳанд харанд. Интер ва Атлетико бошанд аллакай 90 миллион пешниҳод карданд. Лил метавонад маблағи зиёдро ба даст оварад. ба ин нигоҳ накарда ки Пеперо 2 сол пеш аз Анже ба маблағи 10 миллион харида буданд. Ювентус мехоҳад Делихтро харад. Ювентус мехоҳад роҳи гузариши Делихтро ба Фаронса маҳкам кунад. сомонҳо аллакай як ҳафта аст ки дар бораи пурра гузаштани Делихт ба ПСЖ менависанд, вале Сари мехоҳад Делихтро дар Ювентус бинад. чӣ хеле ки Футбол Италия маълумот медиҳад, Ювентус масъалаи гузариши Рабиоро ҳамин ҳафта ҳал мекунад ва барои бозингари голландӣ 70 миллион евро ба Аякс ва ба худи бозингар 20 миллион евро дар як сол пешниҳод мекунад. дӯстон, шумо дар 19-солагиятон чӣ қадар маблағ ба даст меовардед? ҷавобро ҳатман дар комментария нависед. идома медиҳем. қариб фаромӯш мекардам. ҳатман ба канали мо обуна шавед, то ки видеоҳои нав ба нав гуногуну шавқоварро аз даст надиҳед. ана акнун идома медиҳем. Ҷан-Луиҷи Буфон метавонад ба Лидс гузарад. Буфон баъди тарк кардани ПСЖ метавонад ба Лидс гузарад. масъалаи гузариш айни ҳол дар зинаҳои авваланд. Буфонро инчунин Порту, Аталанта, Фламиненсия, Парма ва Бреже ба даст оварда метавонанд. бо ан ҳамин хабар видеои мо ба охир мерасад. видеоҳои нав ба нав дар пешанд. умедворам ки ба канал обуна шудед ва зангуларо низ пахш кардед. хайр, то хабарҳои дигар. барои болида хотири шумо ин мусиқиро низ дар видеои худ ҷой кардем. Пас на левый фланг, аккуратненько бежит в штрафную, удар, ой, угловой. Голову чешет, домой очень хочет. Пас назад игрок, девчонка, девчоночка, темненький с мячом. Аккуратненько бежит, поворотом, удар, молодец, молодец, молодец. Все ликуют, вот и конец!